ассалому алайкум ҳаводорон ва тамошобинони канали Libos TV. имрӯз мо барномаамонро аз маркази шаҳри Душанбе, маркази савдои Орионо, магазини Алессандро рӯ ба рӯи Орионбонк дар паҳлӯи чойхонаи Роҳат сар мекунем ки ҳамҷа тахфифи 50% карда гиянд. ҳамаи мувофиқи ҳамин талаби устодам Беҳзуд Муродов ба ҳамин ҷо омадам. ина марҳамат, чизое ки 1200 сомон нарх доранд, 600 сомонӣ савдо дар мондагӣ ҳастанд. ё фирмаҳои италианский чизошон кожаи тоза барои табақаи сарватмандон, албатта состоянии хуб дора. меян айҷа чизои натурални кожаро харид мекунанд. номи брендшон Алессандро Казиатури Милано. италианский бренд аера, касе ки брендора мешиносад. ана кожаи тоза оригинал, ягон камбудӣ надора. июда просто 50% арзон кардагия. касе ки чӣ мекунад, мехоҳад барои харидорӣ кардан, баъзе мада комментариҳо ҳастай, ина меён 1200 сомон будан, ҳозир ё 500 сомон. тахфиф шихати 600 сомон шидагия, 1200 шидагия. кожаи тоза будааст, ина 600 сомонда метаҳанд. ё ҳам чарман, чармаи нағз. ё нархшон ай 500 сомон будаастанд, ҳозирда то 200 сомона метавонед харидорӣ кунед. ё 1000 сомонӣ буданд, ҳозир 500 сомон шудагиянд. ҳама чизе ки шумо дар инҷа мебинед кожаи тоза ҳастай ки шумо метавонед харидорӣ кунед. ҳама одамое ки $100 мехариданд, ина ҳозир агар кам таҷдид мекардед, ҳозирро дар 500 сомон мехарид. 100% кожа гарантия доранд. об намедрояд, хай 2-3 сол мепӯши обшӣ. ягонташ оба намегзаронад. гарантии качество дорад. инаи модели Оксфорд. марҳамат, касе ки дӯстдори чарми тоза, марҳамат, меян инаера сапошкиро метавонед ки дар 600 сомон, 700 сомон харидорӣ кунед. ина чизе ки шумо мебинед кожаи тоза як баробар арзон ба нархи дастрас. натурални кожа, чизе ки шумо мегиред. ина ҷабо мо кроссовкаро дидем ки ҳамин кроссовкаро дар борон мепӯшен, дар барф мепӯшен, фарқ надора, ё намегзара, вообще намегзара. чӣ хеле ки бо таъриф кардам. бренди италияи ё гарантия дорам барои ҳамин. хеле вича мебинӣ мегӯянд ки ҳамин кроссовкаҳои китайский ҳастанд ку бозоро дар пур. ҳамин хела не ки соҳибаш гарантия додеста ки мо ҳамин чизда гарантия метиҳем. ҳама чизои ҳамин шумо мебинед размери ай 38 то 44 дорам. то 46 размера дошта. ина 38 то 46 размера будааст. ҳозир аммо чизе ки шумо мебинед 546 одаме ки кадоме одаме мехоҳад вобше ки размери поша меёвад ҳаминҷа. марҳамат, сумкачаҳо ҳам доранд арзонтар. ина мо барои кардем ки бисёри одамо пурсиданд ки чӣ ба кожаи тозара шумо як бор чӣ намекунед. хай бо хоҳиши устодам ҳам Беҳзод Муродов мо ҳаминҷа омадем. ина марҳамат, мо номерои телефонам мемонем. каси дастафка бо як бор дига ҷошам мегӯм ки рӯ барои Орионбонк дар бари чойхонаи Роҳат. боқӣ сарбаланд бошен то видеоҳои оянда.